имрӯзҳо бештар дастгоҳу таҷҳизотҳои компютерӣ байни якдигар ба тариқи ноқилӣ пайваст мешаванд. Дар ин навор тарзи омода сохтани ноқили тори печон ё ин ки витаи параро дида мебароем, ки ба мо лозим мешавад. Дар ин ҳолат кримплер тавассути он мо ноқилро тоза мекунем, коннекторро сахт мекунем ва дуюм ин тори печон худи ноқил аст. ноқили категорияи шашум ки вай аз 4 ҷуфт яъне 8 ноқил иборат мешавад ва билохира ин коннектор ки як таҷҳизотро бо дигар таҷҳизот пайваст мекунад. акнун шурӯъ мекунем. Дар мадди аввал мо қисмати болоии ноқилро мебурем ки дар қисмати поёнии он яъне симҳое ҳастанд, ба мисли сими трос мегӯем, чӣ хеле гӯем, ки вай аз ҳар гуна таъсиррасониҳо эмин нигоҳ медорад. ҳадди аққал 4 қабати муҳофизатӣ дорад ин ноқил. яъне дар мадди аввал резин, баъдан ҳамон симҳо, баъди симҳо меояд фольга барои ҳар гуна мавҷҳо ва баъди фольга клёнка барои намию дигар. ва дар қисмати мобайнии он намихе пластика аст ки вай формаи ҳамон ноқил гум намешавад, мабодо каҷам кардед, қадам кардед, ҳеҷ балояш намезанад. ва дар як қисмати дигараш як сими медиам дорад, барои такягоҳи он аст. яъне аз 4 ҷуфт гуфтем иборат аст. мо ҳар як ҷуфтро ҷудо мекунем ба хотири чӣ 4 ҷуфт, яъне дар маҷмӯъ 8 ноқил ҳаст бо 4 ноқила. 4 ноқила аст барои интиқоли иттилоот, мубодилаи иттилоот то 100 мегабит. агар 8 ноқила бошад, ин барои гигабит, яъне суръат аз 1 гигабит зиёд ки шавад, ҳаминро истифода мебарем. аз рӯи нақша як тарафи ноқил чӣ гуна бояд пайваст шавад ва тарафи дигари он чӣ гуна бояд бошад, дар асоси суръат то 100 мегабит ё 1 гигабитро метавонед интихоб намоед. пас аз ин мо ноқили худро омода сохтем ва пас аз омода сохтан мо метавонем, агар компютер бо компютер бошад, қоидаи худро дорад, яъне схемаи худро дорад. агар компютер бо роутер, схемаи он камтар дигартар аст. ҳамин тариқ вақте ки мо омода сохтем, як қисми онро кӯтоҳ мекунем, яъне ноқилҳоро дуруст аз рӯи нақша мондем, як қисми онро кӯтоҳ мекунем. пас аз кӯтоҳ намудани он бояд эътибор дод ки дар натиҷа ҳамон коннекторе ки шумо пайваст мекунед ана ин гуна шакл набошад. дурустии он, шакли дурусташ, чӣ гунае ки дар ана ҳамин тасвир нишон дода шудааст, бояд чунин бошад. дар охир коннекторро бо клипер сахт мекунему тамом.